Ассалому алайкум, дӯстон, бародарон. Ман дирӯз 24 январ буд, даромада анкетаи Великобритания рафтанро пур кардам. Логин, парол дод. Пасраса кунем, бародарҷон, дароен, логин, парол додистай. Ман пур кардам, подробно видеоша мондам. Касоне ки мехоҳанд даромада пур кардан, видеоро тамошо кунен. Ман подробно гуфтагиам, чӣ хеле даромада пур кардан, чӣ дар кор, ҳамаша фаҳмондагӣ ман, бародарҷоно. Дароен, пур кунен. Аллоҳ нигаҳдор бошад. Дар страницаи Инстаграми ҳамун Великобритания кор дар Англия дароен, аз ҳамунҷа даромада гирифтан осонтар. Салому алейкум, бародарҷоно, ҳамакаса хубен, созен? Мана ин страницаи Англия мерафтигам вай ба ферма ба, бародарҷоно. Мана инҷа медароем, шумо нишон медиҳам ҳозир ман чӣ хеле даромада гирифтам ва кай даромада гирифтам. Дирӯз, бародарҷоно, кушода шуд, айман даромадам, логин, парол дод мандан. Подать заявку мекунен. Ани боле бинем, бародарҷоно, англисӣ маънаша дуюми зем ки дурустӣ мешавад. Ҳарфи англисӣ ки латинский кади. Ном, фамилия, дата рождения, рӯзи таваллуд. Дальше. Укажите пол свою, мард ё зан, мужской. Национальность Таджикистан. Таджикистан. Где вы хотите работать? Куҷо кор кардан мехоҳед? Европа, Великобритания. Великобритания. Почтаҳотонро, бародарҷоно, нависед обязательно mail.ru почтаҳотонро. Ман худам менависам. Телефон номераш бо ин поинаш ба бо номери телефон подтверждать кардан ба. И ман ин, бародарҷон, сета поинангеш ҳамаша нет мекунед он. Нет. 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 Хонданам не имеет значения вай. Раньше подавать заявку даҳаму гуфта мепурсад. Подавать карда ман я подтверждать мекунем. Подтверждать ки кардем, бародарҷон, агар ки сразу мани боло гашта биёд, ман ҳамҷа гашта биёд, значит, шумо ба логин, парол надод. Подтверждать ки зер кардед, загрузка мешаваду шумо страницаи чорум де партод. А унҷо медаред, почта ба логин, парол мебиёд. Тамошо кунем мана. Яъне почта медарем ҳозир. Почта ки омадем, ана, уважаемый Умед, спасибо за начало подать заявление на работу. Ваш логин и парол. Скопировать мекунем, копировать кард, даромаду гаштам инҷа. Инҷа ки даромадем, поён мефурем, сета рахча медароем, логинро мезанем. Имя пользователь мебурод. Ҳамун вай киргома логина инҷа мемонем. Менаш парол. Гашта паролро мегирему, скопировать карду ҳамҷа даромада аз дигар. Омаду монд. Паролам копировать мекунему, даромаду, бародарҷоно, зад парола, войти кард. Мана бинед, даромад. Шаг то 12. Рафтем, бародарҷоно, шаги сеюм. Ваши друзья или родственники подают заявку на работу вместе с вами. Ёр дӯстонтон, бародарон, хеш таборотон кади шумо якҷо месупоранд. Бошад ага, агар ду се нафар бошен, ҳам мекунену, номери як нафар запись мекунен, ман инҷа бо укажите номер группа мешуд. Мани он номи группи шумо якҷоя мешавад. Поён мефурем дальше. Когда хотите начинать работу? Корро кай сар кардан мехоҳем, меҷон? Ман мисол 31-уми ҳамин январи ахири ҳамин моҳ мондам то 2022, 31-ми 07 2022, 6 моҳ мондам. Выбирайте месяц, 6 месяц кардам, бародарҷоно. Вы работаете в настоящее время? Пурсидестанд ки дар ҳамин вақт шумо кор карда истодаем? Ман гуфтам, ҳо, кор карда истам Россияда. Кадом забонҳоро медонед? Ман русӣ гуфтаму ха забони дусена медонистем, ки бо другой кара мондам. Английский уровень вашего языка? Не знаю, гуфтам ман, бародарҷоно. Хоҳед, выбирать мекунем, агар донем, медароену свободно общаю, понимаю, могу объяснить, базовый гуфтам. Ман гуфтам, ничего не знаю. Сохранить мекунед он, бародарҷоною, Гузашт шаги чорба. Шаги чор ки гузаштем, шумо дар вақташ кор карда будем дар саҳро, дар замин, дар агарот? Мегӯен ҳо. Ман гуфтам ҳо, кор кардагиам ман. Чӣ кор карда метавонед? Чӣ кор карда будем? Сбор овощей, сбор фрукты, мисол, уход за растениями, мисол, упаковка. Вы работали в другой стране? Да. Да кардам. Где? В Россию работал. Россия. Выбор кардам Россия. Дигаро шумо ҳамеша мефурен, дар кор невош, дига странао шумо. Кадом шаҳру кор карда бошед, мисол Ӯзбекистон, Қазоқистон, менависед номаша. Ман нанавистам, ман кор накардагам. У вас есть водительские права? Ман гуфтам да. Медонем, выбирать мекунем да. Имеется. Категория какой? Б мондам ман, ман Б ҳаст. У вас есть опыт вождения на трактора? Трактор ҳай кара метавонем ми? Опыт дорем ё не? Ман гуфтам нет, нет. Ҳай кара метавонам, даштар кор. Нет. Вы занимаетесь спортом? Да. Это командный вид спорта? Групповой команды спорта? Ман гуфтам не, худа сам по себе. Нет кардам. Укажи свой рост. Қади худро нависен аз чанд то чана. Қади ман 1,80, а 1,65 то 1,80. Выбирать кардам 1,80. У вас есть страх на работе в высоте до 6 метров? То баландии 6 метра наметарсед шумо дар вақти кор? Ман гуфтам нет. Вы умеете кататься велосипеде? Велосипед ҳай карда метавонед ё не? Ҳо. Сахет мекунем, бародарҷону, мегузарем шаги панҷба. Панҷум омадем. Инҷа навишта ки шумо чӣ касалӣ доштен, чӣ хел касал дорен. Нет, нет, нет кара фуромда мегирен. Агар коронавирус шуда бошен, шудам мегӯен. Прививка дошта бошен, прививка карам мегӯен. Сигарет мечокем, не, ҳам мекунем мисол. Ё кас шумо ёрдам дод ми заявление пур кардан ба? Нет. Ин поинанги шумо ман ҳам карам. Заявление худам пур кардам, ҳеҷ кас ёрдам накардааст, ҳамино менависен. Сахет мекунеду шаги шаштума гузашт, бародарҷоно. Номер внутренний паспорта мепурсад, паспорти Тоҷикистон, внутренний аску сурхо, ол майдако. Ҳамона номераша менависен, дата выдачи, рӯзи доданаша менависен, агар дата окончания бошад менависен, набошад не. Дар кадом ҷо шумо да паспорт додагӣ? Орган выдачи документа. Ани ман нависам ОВД город Пинҷикент, Сагдийский область. Загранпаспорта серияша менависен, дата выдачи, дата окончания, ҷои паспорт додагиша менависен, орган город Пинҷикента навистам. Баробарҷон, аҳамиятен ино забони английски навистан кор. Забони вакиди намешавад. Унҷа мо мебурод мегӯяд ки напишите на по-латински вот страница, ҳамин страницара. Национальность Таджикистан, страна рождения Таджикистан, дата рождения бо соли таваллуд, моҳи таваллуд, рӯзи таваллуд. Укажите адрес проживания. Куҷо зиндагӣ мекунем? Навистам ман мисол ҷои зиндагии худама, Москва, Москва, страна, почтовый индекс, бародарҷоно. Регистратсиятон ба дар ҷое ки мисол регистрация шуда бошед, ҳамон адреса Google занен, почтовый индекс нависен, мебурод. Ҳам скопировать мекунем, ва инҷа монд. Гирифтам мондам ман. Бо мегӯяд контакты данные родственника, друга для экстренной связи. Да, мисол нохост он кас дар кор шуда монад, мисол шумо бо касал шуд, он чиз, он кас занг зада шуд, дар кор бошад, ка инҷа менависен, мисол номи, мисол ки дар кор, номи телефонаша, акотон, укетон, додартон, хоҳартон, модартон, ки бошад нависен инҷа. Выбирать кунедтон куҷо мегузоред шумо собеседование. Страна, выберите страну, где можете пройти собеседование. Россия кардам, Россия мекунем, бародарҷоно. Ман ин место собеседования проведенияша обязательно Екатеринбург, дига ҷо нест. Екатеринбург мекунену гузиш. Вам нужна помощь заявление пур кардан ба виза ба запись, во время записи виза. Ман гирифтам да кардам, барое ки нет кардам нашуд, нагузашт. Онҷо бо 16 фунт гирифтан шакор, нет кунед намегузаред, ҳам да мекунед, сахин мекунеду дальше продолжить на седьмой шаг. Ҳафтум шаг омде, бародарҷоно. А кадом давлат шумо подавать карда мехоҳед визара? Ки Россия бошад Россия, Тоҷикистон бошад Тоҷикистон. Ман гуфтам Россия. Визов центр Москва. Шумо кадом вақт, ягон вақт номи фамилият алиш карда буден ё не? Бошад агар ҳам бошад, ҳам небошад, не мекунену номи аввалангито менависен, фамилия аввалангера алиш шуда бошад агар, причинаша менависен. Семейное положение выбирать мекунем инҷо, пожалуйста, не женат, замужем, не замужем, ҳамеш нависагӣ. Женат гуфтаму выбор кардам ман. Адрес, который указали в разделе «Паспортные данные», также является адресом ишам нет кардам. Когда вы проживаете? Как давно вы проживаете по этому адресу? Ман гуфтам, як сол, як моҳ, короче. Каков статус собственности вашего дома? Хонаи шумо ба номи худтон мегуфта, собствен ё не? Ман гуфтам, не, моей маме, короче. Инешам улица, дом, квартира менависем, бародарҷон, кому регистрация дигатона, Москва, московский, мисол, куҷо, страна, почтовый Яндексам бо мезанен. Как давно проживаете по этому адресу? Шумо чанд вақт зиндагӣ мекунед дар ҳамин адрес? Ман гуфтам, як моҳ. Какой-нибудь гражданство дорем не ҳамин вақт? Ман гуфтам, нет. Агар дошта бошед, граждан Россия менависен, ани ман нест. Сохранить мекунеду, шаги ҳаштума гузашт, бародарҷоно. Используйте загранпаспорт партнера для заполнения раздела. Инҷа, бародаро, почти дар кор не ҳечи, почти дар кор не. Ман почти ҳеч нарасидам. Хондам, хондам, фаромадам ҷое ки, мисол, страна шуд, другой карам, нет карам, нет караму фаромадам, монда рафтам. Ҳечи дар кор не инҷаба. Сохранить и продолжить девятый шаг. Получали ли визу в Великобритании за последние 10 лет? Агар рафтагӣ бошед Великобритания ба, мегӯяд ҳан, а так не, не, не мефуред. Укажите страны, которые вы посетили последние 10 лет. Мисол, касе ки за въезд карда бошад Россия, мисол, тарафҳои Украина, Қазоқистон, ҳамонаша менависад. Ман, мисол, Ӯзбекистон парида омадам через Ӯзбекистон, Ӯзбекистон навистам, ҳамун ваи Беларуса навистам за въезда. У меня временная виза нет, я последний резидент нет, инашам нет. Сохранить мекунеду, бародарҷоно, продолжить на десятый шаг. Даҳум шаг ба дар бораи военный кор бор менависад. Агар касоне ки кор карда бошад, военный ки, мисол, сару кор карда бошад, дига да мекунад, а так нет, нет, нет мефуред, рафт. Инҷам нет, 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 нет. Продолжить 11-й шаг. Инҷа, бародарҷоно, почти основной шагош мешуд. Результат рассмотрения вашей заявки не связан ответом в этом анкете мепурсад. Хотите заполнили, ки мегӯяд, ки агар хоҳед, ки мегӯяд, заявление худи мо пур кунем во время виза принимать кардан ба. Ман гуфтам, да, другой выбор нест, бародарҷоно. Англисия донистан кор ин некунед мешуд. Инашам, мисол, страховка. Ман гуфтам, да, страховка мекунам худашон, 16 фунт мегирад, инашам 16 фунт мегирад. Ман да кардам. Головной боль дар кор нест, англиси намефаҳмед. Хотите бы вы мы организовали для вас транспорт, мисол, самолёт пулетона ҳамеша? Ман нет кардаму мондам. Сохранить кунедуну шаги 12, бародарҷоно. Шаги 12 ки омаден, ма инҷа ба аввали аввал загрузить фото мекунен, выбор фото, выбор файла. Манам даром ҳозир мемонам заодно сурати фотои худама намондагиам ман. Сурати хе бошад, ки пушташ сафед мондам ман сурат. Копию загранпаспорта выбирать мекунедтону сурататона копияша мемонто паспорта, загранпаспорта. Ман инҷа ҳаст мегирам, мондаам ман. Копия медицинской справки выбор мекунедтон, даромада телефонда сураташ бошад, ман ба ҳаст мегираму мемонам. Мана, мондам. Якта чиз монд, ки, бародарҷоно, загрузите копию справки об отсутствии судимости. Ани ман ҳоли нест, ман намемонаму менҷаба сохранить мекунаму мемонам, бародарҷоно. Як алами монд ман ба. Баъде ки справки вая мондед, бинед, мана ин шуд уже, мана суратам шуд, сурати паспортам шуд, медсправкаем шуд, несудимый ки монд. Баъде ки мондам, инҷа медарому выбор собеседования, числоша мегиред, худатон мехоҳед мемонеду холи ҷоша, баъд я подтверждение мекунеду, тамом, фурсон, продолжить мекунед, тамом, бародарҷон. Ҳамин шаг анамин буд. Касе ки нафаҳмид, бародарҷоно, хабо комментария менависанд, номи телефонам ҳаст ҳамаҷо, ма чахчах мекунем. Барамони Аллоҳ бошон, Худо нигаҳдор бошад.